футболбози маъшҳури дунё, аниқтараш футболбози дастаи Португалия Криштиану Роналдо дар заминларзаи санаи 6 ба 7 феврал дар Туркия рух дода, бетараф наистода аз ҳисоби захираи молиявиаш 8 миллион евро кӯмак фиристод. чанде пеш футболбози маъшҳури дастаи Аргентина Лионел Месси 300 миллион кӯмаки худро нисбати зарардидагони офати табиӣ кӯмак намуда буд. ҳодисае ки дар 10 музофоти Туркия ба воқеъ пайваст ва тамоми ҷаҳонро аз диданаш шигифтзада кард, давлатҳои пешрафтаи дунёро бетараф нагузошт. хусусан Тоҷикистон дар ин кор ба зарардидагони офати табиӣ ба Туркия 51 нафар ёрдамчӣ фиристод ва дар баробари ин хӯрока, пӯшокаву кӯмакҳои молӣ интиқол дод. теъдоди ҳалокшудагони заминларза дар Туркия беш аз 20 000 нафар расидааст. теъдоди ҳалокшудагон бар асари заминларза дар ҷанубу шарқи Туркия ба 20 400 нафар расидааст. ин хабарро тасдиқ намудааст сомонаи хабарии ИТАР-ТАСС. ба гуфти манбаъ, шумораи зарардидагон ба 62914 нафар расидааст. хушхабар барои мардуми ғариб, шахсоне ки ҳиҷома кардан мехоҳад, медонед ки ҳиҷома ҳам савоб аст ва ҳам ба сад дар даво аст. бо духтурони профессионал, адрес назди бозори Садово ва шакли пурраи адрес дар болои экранҳои шумо ва рақамҳои телефон ҳаст. кадоме ки аз номи канали Меҳробро рафта сухан мекунад, ҳатман тахфиф карда мешавад. бародаро духтурои профессионал ҳастанд. тамоми таҷҳизотҳо барои ҳиҷома кардан дар сатҳи олӣ аст. марҳамат, равед, занг занед, ба чашми худ бубинед. заминларзаи шадиде ки дар хоки кишварҳои Туркия ва Сурия сар зад, бори дигар ба ашки сари миҷгон шабоҳат доштани ҳаёти одамиро собит сохт. зилзилаи сахте ки соати 4 субҳи 6 феврал дар қаламрави ин кишварҳо сар зад, садҳо биноҳои сарбафалаккашидаро дар як мижа задан ба хоки сияк яксон намуд. ҷони зиёда аз 20 000 одамони бегуноҳро рабуд. ҳазорон нафари дигар дар зери харобаҳо монда, садҳо ҳазор одамони дигар бехонаву бехонумону бечора гаштанд. фоҷиаи ҷигарсӯзӣ бар сари сокинони ин кишварҳо омада, ягон инсони соҳибдилро бетараф гузошта наметавонад. имрӯзҳо аз тамоми гӯшаву канори олам ба осебдидагони ин офати табиӣ кӯмакҳои башардӯстона фиристода мешавад ва даста даста ихтиёрон ба Туркия меоянд. фоҷиаи ҷигарсӯзӣ ба сари сокинони ин кишварҳо омада, ягон инсони соҳибдилро бетараф гузошта наметавонад. имрӯзҳо аз тамоми гӯшаву канори олам ба осебдидагони ин офати табиӣ кӯмакҳои башардӯстона мефиристанд ва даста даста ихтиёриён ба Туркия мераванд, то дар корҳои ҷустуҷӯӣ ва наҷоти осебдидагон кӯмак расонанд. аз ин заминларзаи шадиду харобиовар аллакай беш аз 3 шабонарӯз гузашта бошад ҳам, наҷотдиҳандагон то ҳол аз зери вайронаҳои биноҳои валангоршуда одамони зиндаро пайдо карда истоданд, ки дар байнашон кӯдакони хурдсол ва ҳатто тифлони навзод низ ҳастанд. ана ин кӯдаки навзодро наҷотдиҳандагон баъди 18 соати сарзадани заминларзаи маргбор аз зери вайронаҳои як бино дар Сурия пайдо карданд. тавре ки худи наҷотдиҳандагон дар навори видеоӣ нақл мекунанд, тифлак духтарча буда вақти сар задани зилзила ба дунё омадааст, чунки вақти кӯдакро ёфтанд ҳатто нофаш набурида буд. наҷотдиҳандагон нофи ин кӯдакро бурида фавран ӯро ба бемористон интиқол доданд. لقينا بردينا ومردينا بجنب بعض. لقينا الطفل، سمعت الصوت واحنا نحاول، طلع الصوت قبل ما كان لي صوت، بعد ما شلنا تراب كذا صيح البيت. سبحان الله. قلت لهم بردينا عايش. نظفنا شنو انه لا طفل. شلنا الطفل عاد لسه عاد تبع الخيط وهذا كله موجود. وقطعناه وطيته لابن عم الشاب الثاني اخذها عاد على المشفى. وهاي بعدين بعثناه على مشفى جهاد بعفرين.
وصلتنا هاي البنت امبارح الساعة 3 بعد الظهر مع كدمات عديدة ومع سحجات كامل جسمها. بنت جتنا كمان بأذية برد، بنت متعرضة لبرد شديد، تمت في الطفل إعطائها كالسيوم، إعطائها سكر، ووضع الآن مستقبل البنت حاليا.